Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарону хоҳарони азиз, подписчикои муҳтарам. Инак мутаассифона барои шумо як хабари нухуш дорум. Канали моро гарашти ҷея взламат кардан. Рӯзи 18 январ буд, дами соли равон канала взламат кардан. Мутаассифона ҳамунҷа мо як пост монем ки мо алҳамдулиллоҳ 5000 подписчик шудем. Агар ки 10000 шудем, як озмуни беҳтарин мегзарем ки дар ютуби Тоҷикистон, дар ютуби Осиёи Миёна нест, хеле озмун нест. Дар дигар ҷо, мисол дар Россия ё ки дар Европа агар боша, намедонам, аллоҳу аълам, ман надидам. Мо худмон фикр кардем, дар сари худмон дуромадами фикр аз пеши худмон озмун ройгон мешавад танҳо барои подписчикои канали Гарашти Ҷей. Вале мутаассифона каналмона ҳамушав баъди пост мондан заблокировать кардан. Бародари азиз, ин канали нави моа Гарашти ҷк, яъне ки дар охириш фақат як ҳарфи к дора. Дуромада подписатсия кунен. Иншаллоҳ дигар видео дар ҳамин канал мешава. Ба қариби филми ғарибӣ қисми душ мебуроя, интизор бошен, ё ин ки охири январ ё аввалои феврал иншаллоҳ мебуроя, интизор бошен. Ва аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам аз канали Гарашти Ҷей подписатсия кунен, дар видеоҳош дар канал жалба рӯй кунен, то ин ки канала заблокировать кунанд, барои ки мо ҳам қазадесем даводав дорем, натонистесем канала восстановить карда. Ва касоне ки дар ҳамин ҳолат ғалтидагиян, ҳамин ситуатсияда ғалтидагиян ва каналошна восстановить кардагиян, чихе кардагиян, дар ҳамин описани видео мо WhatsApp мемонем, илтимос мода бинависен, барои ки мо муроҷиат мекунем. Барои ки мо муроҷиат мекунем служба поддержки моро автоматически форумда перевод мекунад. Дар форум сообщение менависем, уҷа пользователи фақат байни ҳамдигаршон ҷавоб метиҳанд. Дар служба поддержки ҳам нависем почтаи худшон, бо моро автоматически форумда перевод мекунанд. Барои ин бародари азиз, мо ҳозираҷа натонистесем восстановить карда. Шояд ки роҳош дига набоша, шояд ки роҳош боша. Дар кӯмаки шумо мисоли гап мо зид нестем, метавонем мисоли гап кадомед ки ҳамин ҳолата ғалтидагиян дар WhatsApp нависен чӣ кор кардан дар корай. Иншаллоҳ дастгири моро майпешай ва ҳозираҷа ҳамин канали нави мода метавонед видеоро тамошо кунед. Хулас аз канали Гарашти Ҷей метавонед подписатсия кунед, дар видеоҳош дар канал жалба рӯй кунед ки канала заблокировать бикунанд. Хулас канали нава мо пеш мебарем ва барои ютуберо гуфтанием ки касе ки мисол заниматсия мекунад блогерс вақати медонад ки кори осон нест. Мо камам боша тӯли 3 сол зиёд дар ин канал меҳнат кардем, контента дам ба дам алиш мекардем, иша мекардем, подписчик намехест, просмотр намехест, бо алиш мекардем контента. Хулас ҳам хеле омада охирон контенте ки наворгирии филм буд, ҳам ба мо писанд омадам, ба подписчикҳо, ба мухлисҳо писанд омад. Дар байни як моҳ алҳамдулиллоҳ ки подписчикои мо дами 3000 нафар шуданд. Видеомо қариб 200,000 чуд просмотр гирифт. И барои канале ки 2000 подписчик дошт, як прорыви зиёдаи як видеои мо 1 миллион просмотр дора. дар ҳам комментария мудом менависанд ки дар ҳайрият мемонанд чӣ хеле ки мисоли гап подписчикиш камай, просмотрҳо зиёда. Бародари зависит ай контент чӣ хел боша. Ҳама шумо хоҳиш мекунам дар канали нави мо подписатсия кунед, Гарашти ҷк. Подписатсия кунед бародарони азиз, поделитсия кунед видео қатъи канали моро рекомендовать кунед шиносотонда дар имо, дар одноклассники ва дар дигар соцсетҳо. Ва аз блогерои тоҷик, аз ютуберои тоҷик умуман хоҳишмандам ки агар ки бутонен ба қадри имкон канали моро реклама кунед, видеоро паҳн кунед, каналотонда, инстаграмтонда моро дастгирӣ кунед. Иншааллоҳ пешравии мо пешравии миллатай. Бигем аз як тараф истода тамошо накунӣ, кори хубай. Вақти дасти як каса мегирӣ, иншааллоҳ ва манфиати ҳамаи мо ҳал мешава. Хулас канали кунонагир ама ссилкаша мемонам дар таги ҳамин видео. Дуромада жалба рӯй кунед, дар видеошам жалба рӯй кунед, то ин ки канала маҳкам кунанд. Ма рости гап дига бу умед надорам ки канала мо восстановить мекунем, барои ки канала уже ма гӯё переоформит кардам. ин кор чӣ хел шуд, озима шумо да мегӯям, шояд ки барои шумо ҳам дарс шава ва ҳамин хатогиро такрор накунед. Аввал сообщение ай YouTube омад дар почта ки условияи YouTube алиш шудагиай. Ҳамин ссилка қатъи бигзар, што почтата алиш кунад YouTube, почтаи хичамона. Хулас ма дуромадам дидам сообщение вақти ай куҷо омадагиай, ҳамеша аҳамияти вақти ай Google омадагиай, ин ҳамаш официальна. Дуромадам Google почтаи нав дод мада.
почтаи нав дод, гуфт ки почтаи кӯнагитам мешава, ишам мешава. Баъди почта метавон омада просто почтае ки ай Google худаш дод и основной почтаи аккаунти Google мешава, барое ки почтаи ман мейл қатӣ буд. Мейл қатӣ кардагӣ будам, барои ҳамин аз ҳамин сабаб Google гирифт почтаи хичамон. Хулас баъди вай бо сообщение омад, автоматически ду сообщение дига омад, якта ай AdSense, ай монетизация, якта дига ай YouTube омад ки логотипошон мондагӣ буд, AdSense, YouTube туда-сюда. Вале аз источнике ки омадагии сообщение ман ҳамонро аҳамият надодам мутаассифона, барои ки сообщение дум ба дум омад. ҷа навистагӣ буд ки ба англисӣ навистагӣ буд ки агар ки монетизация дар този подтверждать накунӣ каналта, то што ту соҳиби канали, жалоба бисёр шудеста, видеои сомнительные дар каналтон бисёре, мо монетизацияро отключат мекунем. Хулас ма авторизовация кардам. Баъд дар YouTube бо ҳам навистагӣ буд ки дар каналтон видеои авторски права нарушад кардагӣ бисёр дорен, жалоба бисёр омадагӣ, каналтон маҳкам мешавад, подтверждение кунед. Хуласа подтверждение кардам, баъди ҳамин автоматически канал буромад, YouTube буромад, дар телефонам намешад ромада, дар вайшам намешад ромада. Хулас гуфт ки ай сар аккаунта удалит кун, ай устройство, то есть ай компютер, ай телефон баъд будурен. Кардам ҳамин корам, нашуд. Мутаассифона канал дар YouTube ҳаст, канал активный, просмотр гирифтеса, подписчикош хесеса, аммо мутаассифона дар дасти мо нест канал, дар дасти зулмшукай, дар дасти мошенникай. Ҳамин чизода бисёр ба аҳамият бошен. Баъд ҳастанд одамои шахсоне ки шумо дар мисоли гап дар соцсет менависанд ки мақсад ҳамин продукти моро реклама кун, мисол ҳамин товари моро, ё ин ки мисоли гап бозии моро ё сайти моро реклама кун, шумо вақти розӣ мешавед пули калон предлагат мекунанд, вақти розӣ мешавед ссилка метаванд, ё ин ки ягон файл мепартанд, мегӯянд ҳамин программаи мо установид ки через ҳамин программаи мо YouTube да авторизировать мешавад. Ростига ман система намедонам, чӣ хеле ки дар YouTube бозиро реклама мекунанд, номушед ки системаш ки чӣ буд, мутаассифона фуромӯш кардам. Вақти ҳамро ки установка мекунанд, автоматически ҳама даниё шумо да ву мегзара, компютери шумо да ву доступ мекунанд, ҳамаи соцсетотуна, YouTube-туна, ҳама аккаунтотуна зламат мекунанд, ба номи хичом мекунанд. Мутаассифона ҳамора мамхи кардам, почта ки вақти сообщение омад омадам, канала уже бояд ба номи хичом оформид кардан. Мо бигем шансмон 0% ки метавонем восстановить карда. Ва як совети дига метавонем ки чӣ хеле ки мо ҳамин чиз дар хидмон ғалтидем, вақти дар описание канал астаку, вақти медро YouTube дар канали нависаги информация монага дар бораи канал, почтае ки привязка кардага дар каналтон, у почтатуна намонен, ранги ма мешин, барои ки ман канал почтама мондагӣ будам, дар ҳамон почтам сообщение омад. Барои ҳамин ягон почтаи дигар монен, ман бовар дорам ки дар ин замон ҳар як одам на кам аз 2-3 почта дорад. Як хидма мисоли гап мумкин 6-7 почта дошта бошам. Барои ҳамин ягон почта дига монен ин мода дарс шуд ва ба ҳама шумо далолат мекунам ки ҳамин хатоги моро ислоҳ накунед, бародарони азиз, то ки дар ҳамин ҳолат дучор нашавед. Бори дигар ҳазор раҳмат барои диққатон. Барои подписчикон гуфтанем ки подписчикои канали Кӯнагим шумо беҳтаринен, барои ки мо дар 2 моҳ, 3 моҳ, 1 моҳ як видео мекардем, ҳамин хела подписатсия намекардан. Ай канал шумо беҳтаринен. Аллоҳ мададгору нигаҳбони ҳаматон боша. Дар канали нави мо обуна шавед, дастгирӣ кунед, иншоаллоҳ пешравӣ пеш аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah.